салом аст калиди тамоми муваффақиятҳо дар субҳгоҳон. пас ба шумо салом мегӯем бинандагони азизу ҳамешагии телевизиони Баҳористон. пешвози субҳи зебои диёри азизамон Тоҷикистон бароятон мубораку фархунда бошад ва таманно менамоем, ки оғози ин субҳ бароятон хушҳолиҳоро пай дар пай биёрад ва тамоми некӯиву хушбахтиҳои зиндагӣ шуморо дунболагир бошад. албатта дар субҳгоҳон ҳар яки мову шумо мехоҳем, ки таби хубу болида дошта бошем, то дар давоми рӯз корҳои дар пеш истодаро бо комгорӣ ва сарбаландӣ иҷро карда бошем. пас бо шунидани як суруд айни замон таби хешро хубу болида мегардонем, боз ҳам дар субҳгоҳон қувваву нерӯ мегирем ва албатта бармегардем барномаи субҳгоҳии Сафои саҳарро дар ин студияи зебо ҳамроҳ идома медиҳем. марҳамат. سپرده خاکساری مادری توجی نوبهاری نوبهاری مادری توجی نوبهاری نوبهاری مادری توجی سینه مهری تو جانی ساری مادری توجی تو کی باشد راحت و آسود اولادم غم خساری مادری توجی در تکاپوی حیات و زندگانی در تکاپوی حیات و زندگانی بردباری مادری توجی بردباری مادری توجی مظلوم اومد سرزمینی از ننگ و آری مادری توجی در کناری قلعی ناموسونم در کناری قلعی ناموسونم با وقاری مادری توجی با وقاری مادری توجی آه مادر جان مادرم آه مادر جان مادرم آه مادر
ҳар субҳ бонувон ва модарони мо кӯшиш менамоянд ки барои мо танҳо субҳонаҳоеро омода намоянд ки тавонанд ба организми мо фоидарасон бошанд ва албатта ки модарон барои саломатии мо ғамхории зиёде зоҳир менамоянд. Ва агар шумо боз ҳам мехоҳед ки дастурамалҳои нав ба навро аз ёд намоед ва дар тайёр намудани субҳонаҳо дигар танқисӣ накашед, пас саҳифаи навбатии барномаи мо ки маҳз ба хотири шумо кадбонувони азизу чирадаст омода мегардад, субҳона дунболагир бошед. ин саҳифаро албатта бо ҳам тамошо менамоем, қаламу дафтарҳои хешро мегирем ва пайи сабти дастурамалҳои нав ба нав мегардем. марҳамат. субҳатон ба хайру шодӣ бошад. тамошобинони азизи телевизиони баҳористон, бахши субҳона аст манзури шумо. ин субҳ мо тасмим гирифтем баҳри шумо чунин ширинии зеборо омода созем. сараввал дар зарф 1 дона тухм, 3 қошуқ шакар, каме намак, 1 қошуқча хокаи хушбӯйкунанда, 150 мл шир ва 80 мл равған андохта омехта мекунем. боз 350 грамм орд ва 1 қошуқ маводи ковокунанда ҳамроҳ намуда омехта мекунем. мо чунин хамирро ба даст овардем. хамирамонро ба 12 қисм ҷудо мекунем. онҳоро ба шакли саққочаҳо медарорем. шириниҳоямонро аввал олудаи тухм, баъд олудаи шакари сурх карда дар зарфи тавдон мегузорем. баъдан онҳоро бо чунин тарз оро медиҳем. шумо метавонед бо хости дили худ шириниҳоятонро оро диҳед. шириниҳоямонро дар дохили тавдон мегузорем то ки пазанд. тамошобинони азиз, ширинии мо барои субҳона омода шуд. шумо низ метавонед аз ин дастурамал истифода бурда барои аҳли оилаатон омода созед. дӯстони хурдакаки мо, дар баробари оне ки барои наврасон модарон мо саҳифаҳои гуногун пешниҳод менамоем, кӯшиш менамоем ки ба хотири шумо низ бахшу сӯжаҳои ҷолиб омода карда бошем ва зиёд хурсанд ҳастем ки аллакай шумо аз хоб бархестед ва қабл аз рафтан ба мактаб шумо барномаи субҳгоҳии Сафои саҳарро ҳамроҳ бо волидайнатон тамошо карда истодаед ва айни замон мехоҳем ки дар субҳгоҳон ки майнаи сари шумо ҳанӯз хубу тоза аст ва метавонад ки маълумотҳои
маҳсулотҳоро зуд аз худ намояд, афсонаеро пешниҳод намоем ва ин афсонаро аз худ намуда ба назди ҳамсолонатон рафта онҳоро албатта нақл кунед ва афсонаҳои аз худ намудаи ҳамсолонатонро низ аз ёд намоед ва аллакай шумо дар як рӯз метавонед ки то 3 ва ё 4 афсонаро аз ёд намоед ва ин низ метавонад ки шуморо дар мактаб пешқадам нишон бидиҳад. хуб, афсона омодаи пахш аст, бо ҳам мебинем. салом бинандагони азиз, имрӯз дар бахши афсонаи рӯз ба шумо як афсонаи ҷолибро нақл мекунам. бо диққат гӯш диҳед. номи афсона харгӯши шердил. буд набуд як харгӯшаке буд. вай чунон хурдакак буд ки агар як шохчае мешикаст, аз он шохча аз овози он тарсида даррав ба ларза медаромад. ё ин ки аз ягон парранда агар парвоз мекард, овози онро шунида дарҳол ба тарса меомад. ва як рӯз харгӯш калон шуд ва ба назди харгӯши калонӣ рафт ва ба ӯ гуфт: ман акнун ҷасорат пайдо кардам ва аз ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз наметарсам. дар ҳамин вақт аз назди онҳо гург гузашта истода буд ва гапҳои харгӯшро шунида ба ғазаб омад. дар ҳамон вақт харгӯш боз ба болои дарахт баромада, аз он ҷо боз ҳам гапҳои худро гуфтан гирифт ва гург бошад ба таги он дарахт омад. харгӯш ки дид гург ба таги он дарахт омад, аз тори дарахт парид ва ба болои гург афтод. гург бошад фикр кард ки ба пушти ӯ касе бо тир зад ва чунон гурехт ки харгӯш бошад ба қафои худ нигоҳ накарда давида ба таги як бутта даромад ва аз ин ҳодиса хабардор шуда ба назди дигар харгӯшон омада гуфт: ана дида ҷасорати маро, чӣ тавр гург аз ман тарсид ва гурехт. бинандагони азиз, ин буд бахши афсонаи рӯз. бахшҳои дигари барномаи Сафои саҳар идома дорад. роҳу усулу воситаҳо барои мустаҳкам намудани зеҳни инсоният зиёд мебошанд ва яке аз роҳҳои хуб ин дарёфт намудани фарқиятҳо миёни расмҳои зиёд ва ё иҷро намудани амалҳои математикӣ мебошад. агар шумо низ мехоҳед ки сатҳи зеҳни хешро бидонед ва пайи рушди он яъне камарбу бандед, саҳифаи навбатӣ мо ки ном дорад санҷиши зеҳнӣ, тамошо намоед. хуб, ин саҳифа омодаи пахш аст, бо ҳам мебинем. субҳ хайр бинандагони азиз, пешниҳоди шумо аст бахши санҷиши зеҳнӣ. дар ин бахш мо ба шумо амали математикӣ тарҳҳоро пешниҳод мекунем. шумо чусту чолокиро аз даст надода ҷавоби дурусти онҳоро ёбед. омодаед? мегузарем ба саволи аввал. 20 тарҳи 7 ба чанд баробар аст? ба вариантҳо таваҷҷӯҳ мекунем. ҷавоби дуруст 13 аст. саволи дуюм: 10 тарҳи 4 ба чанд баробар аст? бо диққат таваҷҷӯҳ мекунем. ҷавоби дуруст 6 аст. саволи сеюм: 4 тарҳи 3 ба чанд баробар аст? ба вариантҳо таваҷҷӯҳ мекунем. ҷавоби дуруст 1 аст.
саволи чорум 6 тарҳи 3 ба чанд баробар аст? ба вариантҳо таваҷҷӯҳ мекунем. ҷавоби дуруст 3 ҳаст. саволи панҷум 5 тарҳи 3 ба чанд баробар аст? бо диққат таваҷҷӯҳ мекунем. ҷавоби дуруст 2 аст. саволи шашум 7 тарҳи 6 ба чанд баробар аст? фикр мекунем. вақт рафт. ҷавоби дуруст 1 аст. саволи ҳафтум 8 тарҳи 7 ба чанд баробар аст? ба вариантҳо таваҷҷӯҳ мекунем. ҷавоби дуруст 1 аст. саволи ҳаштум 17 тарҳи 2 ба чанд баробар аст? бо диққат таваҷҷӯҳ мекунем. ҷавоби дуруст 15 аст. саволи нуҳум 19 тарҳи 17 ба чанд баробар аст? фикр мекунем. вақт рафт. ҷавоби дуруст 2 ҳаст. мегузарем ба саволи охирон. 16 тарҳи 11 ба чанд баробар аст? ба вариантҳо таваҷҷӯҳ мекунем. ҷавоби дуруст 5 аст. умедворам бахши мо ба шумо писанд омад ва тавонистед ба саволҳо ҷавоби дурустро пайдо кунед. бо шумо хайру хуш мекунем. бахшҳои дигари барномаи сафои саҳар идома доранд. бинандагони азиз, агар дар миёни шумо навовару ихтироъкорон бошанд, фикр мекунам саҳифае ки айни замон мо пешниҳод менамоем танҳо барои онҳо метавонад ҷолибияти зиёд дошта бошад. ин саҳифа албатта ки ном дорад навгониҳои соҳаи техника ва ин саҳифаро бо ҳам тамошо менамоем ва мебинем ки боз дар ин соҳа чӣ рӯйдоди дигаре ба вуқӯъ пайваста аст. айни замон саҳифа омодаи пахш аст, бо ҳам мебинем. субҳ бахайр тамошобинони азиз. бахши навгониҳои соҳаи техника аст манзури шумо. опошаки телескопии келфест идеал
дорои 6 функсия мебошад. таҷҳизот аз пластикаи баландсифат ва алюминӣ сохта шудааст. танзими ҷараёни об бо 6 танзимоти гуногун сохта шудааст. таҷҳизот дорои дастаи дарозкунӣ барои обёрии растаниҳо ва барои ҷойҳои дастнорас мебошад, ки метавонад ҳамчун ёвари шумо хизмат кунад. Blue Automatic Umbrella ин як чатри услубӣ ва функсионалӣ бо дурахши дарунсохт аст. таҷҳизот дорои функсияи кушода ва пӯшидани автоматӣ мебошад, ки он тавассути пахш кардани тугма дар даста ба амал меояд. чорчӯбаи чатр аз алюминӣ сохта шудааст, ки қувват ва устувории баландро кафолат медиҳад. сарпеши чатр аз матои аълосифат сохта шудааст ва дорои хосиятҳои обкашӣ мебошад. чатр як роҳи беҳтарин барои муҳофизат аз борон, барф ва офтоб мебошад. маводҳои устувор ва дастакҳо ба шамол муқовимат мекунанд. бинандагони азиз, инҳо буданд чанд маълумот вобаста ба навгониҳои соҳаи техника. бахшҳои дигари барномаи субҳгоҳии сафои саҳар идома дорад. табиат аллакай дунёи моро зебо кардааст, вале рассомон бо тасвир намудани манзараҳои гуногун метавонанд, ки ба дунёи мо бо зебоии дигареро зам намоянд. ва танҳо рассомон қодиранд, ки танҳо бо истифода аз рангҳо ва авроқи сафед бароямон мӯъҷизоте офарида бошанд, ки мо инсонҳо аллакай бо диданаш дар ҳайрат биафтем. пас агар шумо низ мехоҳед, ки рассомиро омӯзед ва намедонед, ки аз кадом сатҳ, яъне аз кадом дараҷаи он шурӯъ намоед, пас айни замон мо бароятон тавсияи хубе медиҳем. бо пешниҳоди бахши мӯъҷизаи рангҳо ин саҳифаро албатта бо ҳам тамошо менамоем ва мебинем, ки боз имрӯз барои мо чӣ расм ва ё мӯъҷизоти дигар меофаранд. марҳамат.
хуштар аз китоб дар ҷаҳон ёрӣ нест, дар ғамкадаи замона ғамхорӣ нест. ҳар лаҳза аз ӯ ба гӯшаи танҳоӣ сад роҳате ҳасту ҳаргиз озорӣ нест. дӯстони иззатманд, воқеан ҳам китоб дӯсти бебаҳо дар лаҳзаҳои танҳоии мо инсонҳо мебошад ва танҳо китоб аст ки бе ҳеҷ як миннате барои мову шумо илму адаб меомӯзонад ва ҳангоме ки мо китоб мехонем албатта фурӯ меравем ба дунёи тамоман дигар. ба айни замон фурсат фаро расидааст ки бахши навбатии барномаро ки ном дорад муаррифии китоб пешниҳодатон намоем. марҳамат. салом бинандагони азиз, бахши муаррифии китоб аст дар идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. бо шумо ҳастам чун ҳар вақта Парвона Ҳабиба. китобе ки дар дасти ман мебинед, ин китоб аз устод Кӯҳзод Фатуллоҳ бо номи «Аз домани кӯҳи баланд». китоб соли 2023 барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ба чоп баромадааст ва аз 208 саҳифа иборат аст. чун омади ҷашни модаро наздик аст ва ман низ аз китоби мазкур шеъреро интихоб кардам ки ном дорад «Фақат дар чашми ту модар». ҳоло бошад мехоҳам шеъри «Фақат дар чашми ту модар»ро манзуратон гардонам, бо диққат бошед. агар дунё маро номуҳтарам бинад, ба гуфти ҳазрати лоиқ маро бо чашми кам бинад, чӣ ғам бошад ки ман фарди накӯ ҳастам, накӯ ҳарфу накӯ ному ва ҳам бо обрӯ ҳастам. ман аз ҷамъи шаҳони рӯи дунё беҳу болоям, агарчи бе пулу молу, агар бе ганҷи дороям. маро гарчи тамоми одаму олам бигӯяд бад, маро андар тамоми маърака созанд агарчи рад, валекин боз дасти худ ба рӯи сина кӯба ман, ки хуби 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 хуба ман. агар маҳбубаи дунёпарасти ман ба ишқи молу мулки ин ҷаҳон афтода масти ман, бигӯяд эй гадои рӯйира бар ман чӣ даркорӣ, агар вақте бароям ганҷи дунёро намеорӣ, вале ӯ бехабар бошад ки ман дорои дороям, даруни қалби гарму чашми хушбин ҷовидон ҷоям. ва инро нағз медонам ки ман аз беҳтарини беҳтаринонам, фақат дар чашми ту модар. ҳамсолони азиз, ҳоло бошад мехоҳам дигар ғазали китоби мазкурро ки ном дорад «Ғанимат» аст манзуратон гардонам, бо диққат бошед. хандида роҳ рафтани тифлон ғанимат аст, сарҷамъу шод будани инсон ғанимат аст, дар кӯҳҳои саркашу сарсабзи ин ватан дунболи мол гаштани чӯпон ғанимат аст. аз фасли сабз то нафаси фасли сарди дай, ҳамроҳи ёр дар таҳи борон ғанимат аст. донед ошиқони аламдида ҳар замон, будан асири зулфи парешон ғанимат аст. бо модари азиз ҳама рӯз бо нишод, гаштан ба сад умеди фаровон ғанимат аст. ҳамсолони азиз, шумо низ метавонед китоби мазкурро аз мағозаҳои китобфурӯшӣ
ё аз Китобхонаи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас карда, дигар шеъру ғазалҳои устод Кӯҳзоди Фатуллоро аз бар намоед. ёдрас мешавем ки китоберо ки барои шумо муаррифӣ кардем, ном дошт «Аз домани кӯҳи баланд» аз устод Кӯҳзод Фатулло. ин буд бахши муаррифии китоб. бахшҳои дигари барномаи мо идома доранд. моро пайгирӣ намоед. бархезу ошиқона барои худат биханд. бояд барои ҳар нафасе зиндагӣ кунем. дӯстони иззатманд, хаста набошед. ин идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар аст, ки шумо тариқи телевизиони дӯстдоштанӣ Баҳористон тамошо карда истодаед ва айни замон фикр мекунам фурсати басо ҳам мувофиқ аст барои тамошо намудани як саҳнаи хуби ҳаҷвӣ. ин саҳифаро албатта бо ҳам тамошо менамоем ва бо ҳам механдем. марҳамат. хайр бачаҳо, дарси имрӯзаамон соати тарбиявӣ. барои ҳамин дарсамон аз чӣ оғоз мешавад? аз саволу ҷавоб. ана акнун ҳозир ман савол медиҳам, баъд якта якта мехезонаму ҷавобашро аз ҳар кадоми шумо мепурсам. ман саволи якумро ба кӣ медиҳам? афғонов. афғонов, марҳамат карда гӯед ки китоби алифборо кӣ навиштааст? намедонӣ? о ту донои синф будӣ ку? шин ба дарс тайёр нестӣ. саволи дуюм ҳозир. Тагаева. кани Тагаева ягон шеър бигӯ дар бораи ватан, дар бораи падар, дар бораи модар, дар бораи муаллима. медонӣ? кани марҳамат карда бигӯ. азизу меҳрубонам кист модар, фуруғи дидагонам кист модар, забони модари омӯх бар ман, ҳамеша бар забонам кист модар. офарин, шин. ана акнун саволҳои умумиро чикор мекунем? оғоз мекунем, яъне ки сар мекунем. аз ки сар мекунем? ой суҳробҷон, куҷо пинҳон шудӣ? кани ба назди тахта баро. кани суҳробҷон, ҳозир ман савол медиҳам, ту бошӣ чикор мекунӣ? ба саволҳои ман ҷавоб мегардонӣ. суҳробҷон, кани ба мо бигӯ ки тарбия аз куҷо сар мешавад? намедонам муаллима. офарин ба ту суҳробҷон. хайр, дигар савол. марҳамат карда боз бигӯ ки ту ягон бор ҷанг кардаӣ? муаллима нагӯед, ман ҳар рӯз ҷанг мекунам. офарин ба ту суҳробҷон, офарин. фиреб чӣ? масалан рафиқонатро, маро, падару модаратро ягон бор фиреб додаӣ? муаллима, ҳар рӯз ман одаморо фиреб мекунам. фиреб хоби ман намебарам. офарин. ман савола надода аллакай ҷавобаша дод. офарин ба ту. хайр, саволи дигар. ту маро, яъне муаллимаатро эҳтиром мекунӣ? не муаллима, ман ҳатто падару модарамро эҳтиром намекунам. офарин. ана акнун марҳамат карда бигӯ ки кадом дарс зиёдтар ба ту писанд аст, яъне маъқул аст? ягонташ ба ман писанд аст аз математика то варзиш ба ман писанд нест. офарин ба ту суҳробҷон, офарин. баҳояш чанд? баҳояш 5. офарин. марҳамат карда шин, баҳоят 5. офарин. барои чӣ муаллима 5? бояд 2 мемондед ку? шунидам, лекин ҳамаатон шоҳида. ба ҳамаи саволҳоям чӣ кор кард? ҷавоб гардон. дарси мо дарси чӣ аст? соати тарбиявӣ. мавзӯамон чӣ? рост гуфтан. яъне ки суҳробҷон ба ҳамаи саволҳои ман рост ҷавоб дод. барои ҳамин баҳояш 5. акнун чӣ кор мекунед? акнун суҳробҷона ислоҳ мекунем. яъне ки чора медиҳем. тайёр шав суҳробҷон.
гӯшоятро равған карда биё. ҳунар омӯз кас ҳунармандӣ дар кушоӣ куни на дар бандӣ. дӯстони иззатманд, ҳунару истеъдоди мо метавонад ки моро бо обрӯ созад, сарбаланд созад ва дар назди ҷомеа мо тавонем ки мавқеи хешро пайдо карда бошем. ва танҳо ҳунару истеъдод аст ки барои мо обрӯ медиҳад ва моро метавонад ки дар куҷое набошем сарбаланд гардонад ва танҳо аз рӯи ҳунару истеъдоди хеш мо метавонем ки нони ҳалолро ба даст биёрем. агар шумо мехоҳед ки ҳунарҳои гуногунро биомӯзед ва дар оянда ҳунарманди асил бошед, пас саҳифаи навбатии барномаи мо ки ном дорад ҳунаромӯзӣ пайгирӣ намоед. марҳамат, ин саҳифаро бо ҳам мебинед.
дӯстони азиз, тӯли чанд лаҳзаҳо бо шумо будем дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ва аллакай чарх задани ақрабаки соат моро боз ҳам овард ба фарҷоми барнома. фикр мекунам барномаи имрӯза албатта ки бо бахшу сӯжаҳои рангину ҷолибаш бароятон писанд омад ва агар чунин аст, пас мо хешро дар фаъолияти худ муваффақ эҳсос менамоем ва кӯшиш менамоем ки ҳар рӯз тариқи телевизиони дӯстдоштании Баҳористон бароятон барномаҳои ҷолибу нав ба навро пешниҳод намоем. албатта дар фарҷоми барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар бароятон амалӣ шудани орзуҳоятон инчунин сарбаландиву комгориро дар зиндагӣ орзумандем. бо умеди пояндагии сулҳу суботи Тоҷикистони азизамон инҷо бо шумо хайру хуш мекунем. бо умеди дидор то субҳи дигар. хайр.